ассалому алайкум ҳамватанони азиз, бинандагони азизи шабакаи Шингдара ТЖ, хушомадед ба канали мо. Ташаккур ки наворои мо ҳамеша тамошо доред. Дӯстони азиз, чанде пеш агар касоне ки тамошо карда буданд, як навори ман дар ин ҷа пахш набудам, вале мутаассифона аз ҷониби YouTube блокировка шуд, чунки дар он ҷо мусиқие ки авторские права дошт гузошта шуда буд ва мо навора боз дигар кардам ва пешкаши шумо менамоем. Дӯстони азиз, дар мавзӯи муҳоҷират буд. Ба ҳамагон маълум аст ки муҳоҷират ин як падидаи ҷаҳонӣ гаштааст. Дар тамоми дунё ҳама одамон барои ободсозии зиндагиашон ба дигар давлатҳо сафар мекунанд, барои кор, барои фаъолият, вале мутаассифона на ҳамаи онҳо бармегарданд ба назди наздиконашон ва тоҷикони Тоҷикистон меоянд зиёд ҳастанд. ва имрӯз номаи яке аз падароне ки 7 сол аст дар ёди фарзандаш аст, ҳоло ҳам интизор аст, номаи пурдарди ӯро барои шумо қироат мекунам. Марҳамат, гӯш кунед. салом писарҷонам, умедворам ки ин маротиб ба мо занг мезанӣ. ин номаро вақте менавистам, чанд маротиб варақро иваз намудам, чун аз оби дида тар мешуд. ту худат чӣ хел ҳастӣ? сиҳату саломат ҳастӣ? ростӣ намедонам ту чӣ гуна инро қабул мекунӣ, аммо модари чашм интизорат дигар нест, аз дунё рафт. мани биин ҳам маъюб, танҳоям. вале медонӣ, танҳоии ман он қадар муҳим нест. дилам ба фарзандат месӯзад. баргард фарзандатро саробон шав. 7 сол рӯзе набуд ки модарат аз ту ёд накард. ҳатто то охирин нафас умиди дидани дидори туро мекард. дар дил ҳазор орзуу ормон дошт. бисёр орзу мекард. гоҳи дар паҳлӯям нишаста аз ту ёд мекард ва мегуфт: хусравҷон биёяд, ин мекунем, он мекунем. вале афсӯс ин ҳамаро бо худ ба зери хок бурд. ту фикр мекунӣ барои мо осон аст? мо аз ту ҳеҷ чиз интизор нестем, на пул, на мол. биё худат биё, бас аст. фаҳмидам зан гирифтаӣ, зани рӯз, ҳатто фарзанд доштаӣ. худоё! келин, ягона дастёри хона баъди марги модарат аз хона баромада рафт. писарчаат аллакай мактаб меравад. ҳар чӣ тавонистам барои ӯ кардам. аз ҳисоби нафақаам ҳар чӣ мехоҳад мегирам. вале ӯ доимо сараш хам аст. кӯдак ҳам бошад, як ҷаҳон ғаму андӯҳ. мефаҳмӣ, як ҷаҳон. худоё, ман охирин орзуе ки дар дил дорам ин дидани дидори ту аст, ҷони падар. мехоҳам як маротиб ба рӯи ту нигараму бипурсам: чӣ хатое мо кардем ки ту моро фаромӯш сохтӣ? ёддорам пеш аз сафар чӣ гуна ваъдаҳо доштӣ. афсӯс. охир ба ту чӣ шуд? вақте ту барои сафар омодагӣ медидӣ, модарат намедонист дар куҷо нишинад.
тамоми дороии худро фурӯхта барои ту роҳгиро пайдо намуд. вале ту ақаллан бори занг назадӣ ки дили нозуки ӯ лаҳзаи ором мегирифт. писарам, ба худ биё, раҳм кун. фарзандат хор мешавад. ман ҳам як офтоби сари кӯҳ шуда мондаам. кӣ медонад чӣ мешавад? имрӯз ҳастим, пагоҳ не. дар дил ҳазорон ҳазор гуфтание дорам ба ту. вале ба ҳар ҳол ин охирин номаи ман аст. боқӣ туро ба худованд месупорам. бо умеди дидор, раҳматов бегалӣ. бале, мутаассифона воқеан ҳам чунин ҷавонҳо кам нестанд, дӯстони азиз, ва ин барои ҷомеаи мо хавфнок аст, хатарнок аст, чунки аз сабаби оне ки ин ҷавонҳо барнамегарданд, сағираҳо зиёд мешаванд, занони бешавҳар зиёд мешаванд, падару модарони бепарастор зиёд мешаванд. барои ҳамин дӯстони азиз, шояд ки ҷавонҳое ки аз мо ҳам ҷавонтар ҳастанд, шояд ки каме ҳам бошад яхи дилҳои шумо об шавад, аз ин роҳатон баргардед, падару модари худро дастгирӣ кунед, фарзандони худро парасторӣ кунед, занони худро напартоед. зани рӯз ягон вақт то охири ҳаёт бо шумо намемонад. дӯстони азиз, бо шабакаи Шиндара TV боқӣ монед. мо ҳатман барои шумо наводҳои нав ба нав сари вақт тез пӯш мекунем. пешниҳод намоед. ташаккур.